буд. дар рӯзи дуюми чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни наврасон ки дар шаҳри Загреби, Хорватия ҷараён дорад, узви мунтахаби ҷудои наврасони Тоҷикистон Ёсин Бобокалонов дар вазни 60 килограмм ба гирифтани медали биринҷӣ даст ёфт. Ёсин дар даври аввал озод буд. Дар даври дуюм бо намояндаи Тайпей Чин Мин Янг Лай нерӯ санҷида, нахуст вазари дарёфт. Сипас дар як ҳолати мусоиди дигар тавонист имтиёз ситонида, бо имтиёзи иппон ба даври сеюм баромад. Дар ин дидор зафар ёфт ва акнун ба марҳилаи шавем 47 нафар. Ин дафъа Ёсин бо намояндаи Бразилия Нобрега Бруно даст ба гиребон шуда фаъолии хуб нишон дод ва бо гирифтани вазари рақибашро мағлуб кард. Ва Бобокалонов Ёсин аз ин давр дар даври чорякниҳоӣ ҷудокори тоҷик бо варзишгари украинӣ Данило Кравченко сабқат намуд. Дар аввал Кравченко аз иштибоҳи Ёсин истифода бурда имтиёз ситонид, вале баъдан варзишгари мо пайваста дар талоши анҷоми усул шуда, билохира дар иҷрои амалкард муваффақ гашт ва ба даври ниманиҳоии чемпионати ҷаҳон баромад. мутаассифона дар даври ниманиҳоӣ зури бозӯи Ёсин муқобили ҷудокори исроилиаш Пис Жак басандагӣ накард ва ӯ ҳамакнун барои нишони биринҷӣ бо намояндаи руминиягии Тудор Мусоӣ муборизаро идома дод. хушбахтона дар ин рақобати ҳассос Бобокалонов бар Мусоӣ ғалаба кард ва ҳамин тавр барандаи нишони биринҷии чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни наврасон гардид. Ин сеюмин нишони биринҷии ҷудокорони навраси тоҷик аз чемпионати ҷаҳон ба ҳисоб меравад. қаблан Хуршед Маҷидов ва Ҷамолиддин Абдуллоев соҳиби ин дастовард шуда буданд. дар рӯзи сеюми чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни наврасон Тоҷикистонро дар вазни 73 килограмм Аминҷон Абдуҷалилзода намояндагӣ мекунад. ҷараёни сабқатҳоро телевизиони варзиш мустақиман пахш менамояд. Bolikavicius and Bobokalonov.